Салом тамошобинон созен нағзен дар ҷои апай латифа ҳамаи чи аксияш дагар марҳамат метавонен биёен ҳози мо шумода ҳамаша нишон метем беҳад новинкаҳои хушро овардаган бо нархҳои дастрас нигоҳ кунен духтарако ина ино дувоикаяна ҳамаи расветкош ҳаст шумо нависеншона бо суратоша мепартоян нархшон 250 сомона брук дорада брукшам нигина дора брукшам нигина доштай бозори корвон тарафи тило бозор ҳаштум дарвоза духтарако мана сеюм қатор саршавиш ҷои апай латифамо тамошо бино шумо нависен суратошам мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен дарава как доставкатон мекунан агар ки омада натонен ана ин намудош ҳаст бо иёра аксия кадан чанд сум 180 мана двойка чой хушру брук доран 180 сомон марамат иҷада бо дигар расветкошам ҳастай ина бинен чихе хушру чанд мана 180 сомон шута мепушен бамбука королевский бамбукай ғавса как бинен чихе хушру ба дарозакая қадаш дароз марамат биёен рақамашон аст дар рӯи экран барои маълумоти бештар бо метавонен ки чонда муроҷиат кунен марамат духтарако ина ишам фасона ёша чанди карден ёш 250 сомон иш 180 сомона баъдан иҷада бо ҳаст 220 сомон двойкачои хулас фасони хушру доранд биёен бохтон ба ҳазур тамошо карда бинен чӣ хеле гуфтум ҷошон майдае духтаро айҳам ино чандтаи расветка доранд аз ҳисобе ки ҷо майдае ҳамаша иҷада овардаги нестам бинависен суратоша мепартоянд ё чанд суман инаи халатакора бинен духтаро кати почоошунай ғавсай бамбукои начосдорай ком халиай 200 сомон беҳад фасонча ва духтарои қахушрӯи чаян ин халатикора бинен ино барои арусако барои духтарако вариантои беҳтарин аз и чандта расветкай аз ҳисобе ки ҷошон майдатарай ҳамаш нест бинависен суратҳои дигароша мепартоянд мана нигоҳ кунен двойкачаи хушру халати хушру нархаш 200 сомон бозори корвон тарафи тило бозор ҳаштум дарвоза сеюм қатора саршавиш ҷои апай латифамо ана ба тамошо бино иҷада инчунин ҳаст ана хе халатои луи витон ана ин намудо ино ғавсана чандиян нархошон 200 сомонӣ ҳамаша 200 сомонӣ кардагиян марамат метавонен биёен бо айпеш бинен махқултон меша ина и тарафа бинен ина ёша бинен духтаро 200 сомонӣ мана халатгир бошен халати хушругир бошен ғавса каки фасонак пеши апай латифамо биёен ҳаштум дарвоза тарафи тило бозор дуюм қатора саршавиш марамат беҳтарин вариантҳо дар иҷа шуморо интизорай духтаро чӣ хеле гуфтем ҷошон майдае барои мо ҳама бурошон нест ё чиам халатҳои ғавс бепоча тигмакати ё чанд суман 200 сомон ина 200 сомон аксия кати ана баъд бо иҷада ҳаста дигар намудошам духтаро халату ана хеуна клетка че 150 сомон брукуш катиай ана бавай чи уна жимпиран иам хушруа и чанд пула иша 220 сомон кардагиян духтаро аз аминҷа чизе мебинен ай ҳамаш расветка ҳастай бинависен суратоша мепартояндтона ана жимпиракои хушру доранд ҳозир нишон метиҳам иёра чанди каден қадошон дароз барои модаротон 280 сомонӣ метиҳанд то 60 размерош ҳастай духтаро мана марамад ина калтоошам аст ёш чандай 250 сомон материалаш хушру духтаро бинависен суратҳоро мепартоянд тамошо кунен биненда маҳқултон мешава мана беҳад фасонак иҷада бо ҳаст без рукавка ино чандиян ина марамат 230 метиҳанд таракои халатгир марҳамат нигоҳ кунен ҷои апай латифада анамхе халатҳои фасон омадай ино ҳамаш копия люксҳои туркияна ҳаму 400 сомара ва ёш копия люксуш омадагиай нархошон 190 сомон марамат бинен чандта расветка дора чанд модел дора беҳад хушруча 190 сомонӣ размеро ҳамаш ҳастай брукошон катиян духтаро остинакошона бинен бо турак дора чихе фасонакан расветкошам ҳамаш расветкои фасон дар бораи размерош боша метавонед бо нависеншона пурсен бозори корвон тарафи тило бозор ҳаштум дарвоза иҷа духтаро мана марҳамат сеюм қатор сар шави сеюм қатор ҷои апай латифа
мана иноша бинен бо касое ки варианти бетурака нағз мебинанд инаям хушруча иҷа модель бисёр доранд шумо фақат ҷошон ки камай ҳамаш нест шумо бинависен дигароша бо расветкаоша фасоноша суратоша мепартоянд тона рақамошон дар рӯи экран ҳаст инам бинен чихел хушруча будая ин модель бо дигар хелаш диден 190 сомон духтаро баъд инаи сериш ҳаста серия ки хушрӯ доранд خلاص ҳама намудаш ҳаст биёед духтаро чихеле гуфтам омада наметонед бинависен хичон доставкатон мекунанд баъд иҷа дани хеле халатои занҷирак аст ё чанд сом 220 сомон ана 250 буд ҳозир 220 сомон штагай успед кунен духтаро ина иҷа бо куртао халатои дигар намудоям ҳаст 150 сомон ана вая чи ана ваям хушрӯвай двойка ина 200 сомон двойка хулас биёед духтарако